салому алейкум. Ман ҳамон модаре ки ай тоҷикистон дина гап задам барои фарзандам, гуфтам нест ай муддати 9-10 рӯз шид ҳамон касам. бачаҳо раҳмат шумода, додарои меҳрубон, бачаҷоно, хай ҳами мисол гапи мора гирифтена, ҳами видеора кадена, бачаи ман хай пайдо шид. дастҳо чӣ будай, ами як калима гап зад ки ча ҳоли бад занг мезанам, ба ҳазур гап мезанем. Ман намедонам ки ӯра ба зур бурдан ё ихтиёрӣ. ба ҳар ҳол ман шумо миннатдорам додарҷоно. худованд дар куҷое боше нигаҳбонтон бошава, файзу бараката ҳамроҳтон кунава. ҳама вақт дасти пур дошта бошена, саломатӣ хуб дошта бошена. куҷое да набошен, худованд дар бартон боша, раҳнамотон боша. омин. ҳами мисли мо ҳами модарора ки дастгирӣ мекунен дар ҳами рӯзо, хай шумо ғариб бачаҳора дар куҷое бошен, мо дуо када местем. иншоалло нигаҳбонтон ай худованд. бо мегум ки худованд ҳамроҳтон боша. дар куҷое набошен, худо файзу баракат ҳамроҳтон боша ва хориву зорира набинен. аввалан саломатитон хуб боша. ҳама вақт худованд нигаҳбонтон боша ва раҳнамотон боша ва обрӯ иқбол барортон боша. бо раҳмати калон бачаҷоно шумода майлш хай набоша. салому алейкум дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон боша. алҳамдулиллоҳ ки бародаре ки мондемаш Мусаю Фирӯз гуфтем тӯли 10 рӯз набуд, модараш кофтаиста буд. ин сураташ. модарам раҳмат ба шуморо роӣ кардагай, раҳматнома дир сараш. худованд аз ҳаматон розӣ боша. бачаҳо худтон эҳтиёт кунед. ман 100 бор мегум худтон эҳтиёт кунед. бародаро вақт ноором аст. мутаассифона бо баъзе аз бародарони тоҷики худмо, бародароне ки мақсад тоҷикан, бо ҳам сухани мина перевод карда дар ин қавме ки мақсад дар ватаншо ковр карда истодем, ҳайнун хурдаистем алҳамдулиллоҳ, перевод минан ки яъне ки ин мухолифи давлати шумо ай бачаҳора аз раҳ зада истода ки тарафи ҳамун шаҳрое ки ҷанга нараванд. яъне ки ман ҳақиқат аз барои худо карда истодам. шумо мутаассифона бо мана сиёҳ мекунед, кадан гире чикор мекунед барои ватанам. гуфтам ман ҷун метим, яъне ки ман дар ин ватан кор карда истам, не ки вақте ки мегӯй ки ватан нооромай, ҳамун шаҳр нооромай, эҳтиёт боше. як чизое менависанд ки нуни ин ватан намехӯри, намера ҳимояш кунӣ. охи гуфтам ку ин ҷанги мо нест. бародарои боз мегум ки шахсоне ки сар кор доре ба ҳами бурдани бародаро, яъне посредникое ки ба кор таъминкунӣ ҳасте, аз ҳар як кадомат хоҳиш мекунам эҳтиёт боше. фарзандои мардума фанд фрӣ накунед, набаре. ман гуфтаистам фанд фрӣ накунед, набаре. иншалло оли мебироян, яъне ки ҳақиқатчун мебироян чикор карда истоде аз пайшу ҳастанд. хуб, бародар ёфт шид. хулоса хоҳиш мекунам бародарои азиз, бародарони меҳрубон, худтон эҳтиёт кунед. дар шаҳрое ки ором зиндагӣ доре, ором кор кунед. илтимос фирефтодаи оила ки маоши биланд наше. оли ҳақиқата иншоалло мумкин аст 4 рӯз баъд ё ки 5-6 рӯз баъд бо бирорем. ба ҳамон хотир эҳтиёт кунед худтона. хуб бародари меҳрубон, худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. бачаҳоёш худтон эҳтиёт кунед. документ дорӣ надорӣ, бира граница биё. ба бӯи мақсад бо ҷо кам одамои бедокумента мегирифтанд. мақсад фанд фре мекардан, мебурдиан бачаҳора. иншалло айпасшо ҳастанд шахсое ки ба ҳамин коро сар кор доранд. худтон эҳтиёт кунед бародари меҳрубон. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ.